Ассалому алайкум, бародарои азиз. Имрӯз 5 октябр дар мошинбозори Душанбе ҳастем ва он мошиное ки шумо дар комментариё гуфтагӣ ҳастем, кӯшиш мекунем ба навор гирем, бародаро. Хай, камтар бо даъво ҳам хона кардестай ва шумо ҳам дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман дар видео лайк бимонед ва то охира тамошо кунед. BMW X6, бачо, солш 2009. Ҳозир ҷо шахшу ба навор мегирам, бинем. Хай, тонировка кардагие. Як салом шаб мегирам, бачо, салом шаб бинем. Автоматай, коробкаш, кондиционер, ҳамаш қоидави. Айнам охтам бояд бинед. Дарун насос дорам. Дарун насос дорам. Дарунашон? Даро, даро. Мепӯши, насос мекашад. Даро. Як мотор шабинем, бачо, мотор шабиёмаш се аян, сеюним, бензини холия, бензин харидаштагиак. Хоб, ҳуҷҷатҳош қатъи, тонировкаш чанд қаяка? Ҳуҷҷатҳо як 4-5 моҳи омадаганда. Тонировкаш қатъи ҳам боша? Баъд чанд пула? Ҷо сумгири явоз 170 мегем, бо арзон меша, 165 мешавад. 165. Ягон клиент ҷазма боша, бо гап мезанем. Хоб, бародаро, номеро камемонам, занг мезанем, хайбо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Хоб, номеро телефон табагар? 985 985 16 16 54 16. 54 16. Короче, автомат бугӯ, тонировкаш 4 моҳи дигар. Опел Хачибек, бачо, солаш 97 май, тонировка кардагиай, номерам дора. Боз ҷам аҷо шахшу ба навор мегирам, бинем. Ҳам кондиционер дорам, люк. Дурушти гира. 250 ҳазор пробег дора, коробкаш автомат, кондиционер, люк, телевизор. Хоб, ина бухтон бинем, салом шом, бачо. Агар хафоам мегирам, ай хафоам бинем, задний камера. Ҳуҷҷатҳош хай, тонировкаш чанд хай ка? Короче, 6 моҳи, 4 моҳи дига айда. 4 моҳи дига, газ, бензин? О, газ, бензин. Хоб, чанд пул баъди шака? Автомат ай. И 37 ҳазор мегем, бо савдо мешавад. 37. Номеро телефон тавба камонем? 909 909 88 88 54 54 38. 38. Хоб, бародаро, ишам мошини шумо якам? Аксара ҳамишам запись кунем ҳамаша. 2003 Энжо. Инжектор, газ евро 4, кондиционериш ях, автопилот дора. Задаги пусидаги не, родной краскаша. Фарос ксенонай, задний камерай, телевизор, магнитофони девона, чор баллони нав. Ҳуҷҷатҳош хай, тонировкаш чанд ха боша? 6 моҳи дигар. 6 моҳи шая, Астраҷи. Астраҷи, бачо. Хоб, ина акам бо барои шумо пурратар маълумот додай. Хоб, ҳамин чор мошин дора акам. Ина гай пешон мегирам, бинед. Иша чанд сум гуфтеси, ака? Иша 50 ҳазор. 50 та ҳам номерамоно мешавад. Янҷа ишам ҳам мошини ҳам акамай, бародаро. Хай, ман номероша мемонам. Мерседес 98. Классик. Ҳам кондиционер дора, ҳам люк. Мошин родной краскаше, задаги пусидаги надорад. Чанд ай мотор шака? Моторш 1.8 газ евро 4, моторш калид задаги нест, ва суратош як. Мотори калид задаги нест. 10 литр бензин мехӯрад, 10 та газ ва 80 та мегардад шаб. Задаги нест. Ҳуҷҷатош шанхайна бар ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош то 2020. То моҳи марта. Марта ҳуҷҷат дора бародарон. Бо чанд сум бари шака? 60 000 мегӯям, бо савдо мешавад. 60. Мерседес ай бачо. Хай номеро кам ҳаст, ай мемонумш. Занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълум метавам. Чор мошин ҳами акам. Иш кадом сол бошад? 97 мешавад. 97 сол. Иш свет штраф. Газ, бензин. Газ евро 3 дорад. Як салон шад бинем. 251 000 пробег дора. Газ бензин, гази евро 3 дора. Иш чанд ҳуҷҷат дора ка? 30 000 мегӯям, бо савдо мешавад. 30 та. Ҳуҷҷатош чанд қайнай? Ҳуҷҷатош надора ҳуҷҷат. Тамом шидаги, ҳа? Ҳам номер амоно мешава? Хоб бародаро, ман номери акам мемонам, занг мезанем. Хай ҳами чор та мошин кадомиш ки барои шумо маъқул шидагӣ ҳастай, номерош ҳастай. Ҳами акамай занг мезанем, хай бо савдо мешава. Бачаҳое ки бисёр 015 пурсидагӣ буден, хоб инака соли 2006 май номерам дора. Газ бензин ё бензини холӣ? Бензини холӣ ая. Тонировка кардаги оза салон шумо мегирам бачаҳо. Маҳкам шаи. Салон шумо бинед. Ҳуҷҷатош хай тонировкаш чанд хавошака? 7 моҳ. Хуб бародаро, ҷои нақша 22 000 сомон мегӯян, номери телефоншо мемонам, занг мезанем, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Ака, номерои телефон табу монем? Чанд? Хуб бачаҳо, ман номерошо мемонам, занг мезанем, хайр бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Вале краска родной чо кишидаги? Дагиана. Баъз 21 07 бачаҳо, солаш 2011. Ҷамъ аҷо шахсу ман навор мегирам, бинем бачаҳо. Маҳкама. Кӯшк як салон шаб гирем. Боз як гайхафан мегирам, бачаҳо дар шавӣ мекунем. Аввали шахсу ба навор мегирам. Мошина наовардагиам, растамош кашидагӣ неста, неки харидор ки шава растамошкаш мекунам. Оё уч хел меяй, манам хел меяй. 6000 пробег дора бачо, гаштаги 6000 наовардаги мошинчаро. Чанд ай мотору шака? Моторш чанд мемира? Баъд чанд сум гуфте нақша? 50 та мега бародаро хайзан савдо мешавад. 888 55 98 00 занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавонад. Мерседес ҳечка бачо солаш 97 сумай. Номерам дора, задний камера, тонировка кадагия. Я салон шама мегирам, салон шама мегирам. Наош маҳкам. 170,000 пробег дора. Коробкаш механика итас. Иш кор мекунад, ха? Масалан, кор мекунад, хуб на. Газ, бензин. Чанд ай мотору шакабимуш? Мотору чанд ай? Як гаштан. Ҳуҷҷатош хай тонировкаш ба чанд хай? Се мош. Кадан шан се мош шудаги. Баъд ҷои пулгириш чанд сум меравад? 58 ҳазорш меравад бародару хай номера хай монум занг мезанем. Бо барои шумо пурратар маълумот метавонам. Номери телефон табука ка? 93 600 91 18. Хоб бародаро занг мезанем, хай набохтон дидем. Хеле краска родной хича ё?